салом ба ҳамаатон, Фирдавси хурсандам, рафтем. Лионел Месси сарвони дастаи каталонӣ ҳангоми тамрин як гол зад, ҳама ҳайрон шуд. Дар навор хуб дида мешавад ки чӣ гуна Месси пас аз партофти ҳамдастаҳош тӯбро ба кунҷи дарвоза тобнок равон мекунад. Дарвозабон ҳатто хабар нашуд ки тӯб чӣ гуна вориди дарвоза гардид. Хай ӯ Месси аст ку, ё не? Умар Нурмагомедов, ҷияни Ҳабиб Нурмагомедов ки як замон бо Фатҳиддин Собирови худам рақобат карда буд, инак рақобати аввалинашро дар ташкилоти размии UFC баргузор мекунад. Ҳамон вақт бо як машаққат Фатҳиддинро мағлуб сохта буд. Ҳамакнун дар натиҷаи заҳмату талоши пайваста инак ба UFC роҳ ёфт. Тахминан як моҳ пас Умар Нурмагомедов дар Абу-Даби рақобати аввалини худро дар UFC баргузор менамояд. Инро сарпарасти Умар Ризвон Магомедов расонаӣ кард. идомадиҳандаи сулолаи Нурмагомедовҳо маҳз ӯро медонанд. Бигзор чунин бошад. Агар баъди карантин мехоҳӣ ки андомат зебо бошад, пас мо як сабаби ба обу тоби бадан машғул шудани туро пайдо кардем. Дар штати Ҷорҷияи Амрико духтараки 10-солаи бо исми Лиза Брукс зиндагӣ мекунад ки бо бадани ғайриоддиаш ҳамаро ҳайрон кардааст. Лиза аз тамрини зиёд бадани худро ба Арнолд Шварценеггер монанд кардааст. Волидайни ӯ баъд аз интиқодҳои зиёд гуфтанд ки мо зидди тамрини Лиза ҳастем, аммо ӯ кӯшиш мекунад то аз мо гурехта ба варзиши бодибилдинг машғул шавад. ҳамагон дар шабакаҳои иҷтимоӣ менависанд ки волидайнаш гӯё ӯро маҷбуран ба ин нави варзиш мебаранд, аммо ин тавр набудааст ку. шахсоне ки дар майдонҳои боҳашамати Қатар барои омодагӣ ба ҷоми ҷаҳон 2020 кор мекунанд, баъзеашон тӯли 7 моҳ шуд маош нагирифтаанд. Ин дар ҳоле расонаӣ гардид ки коргарон ба эътироз баромаданд. Гуфта мешавад ки онҳои маоши худро нагирифтаанд ки аз хориҷи кишвар ҳастанд, яъне аз Қатар нестанд. Расонаҳои иттилоотӣ бар он назаранд ки раҳбарияти мамлакати Қатар аз ин чиз огоҳӣ доранд, аммо то ҳол дар ин маврид чизе нагуфтаанд ва расидагиам накарданд. Коргарон мегӯянд мо то ҳол маблағҳои худро ки аз 2000 евро то 15000 евроро ташкил медиҳад нагирифтаем ва садои моро касе ҳам намешунавад. Безеб. Райан Гиггс аз як хислати аҷиби Роналду ёдовар шуд. Шумо нағз медонед ки як замон Гиггсу Роналдуву Руниву дигар бозингарони Манчестер Юнайтед дар якҷоягӣ даҳони бадгӯёнро пӯшонида буданд. Ана ҳамон замон ба гуфти Гиггс як субҳ вақти наҳорӣ хӯрдан Роналду кока-кола менӯшид ки Гиггс ба ӯ гуфтааст: Роналду, мо инҷо кока-коланӯшӣ наомадем, дигар нанӯш. Роналду аз ин ҳарфи Гиггс хеле хашмолуд шуд, вале чизе нагуфтааст. Баъди як рӯз Роналду дар бозии муҳим 3 гол зад ва баргашта ба Гиггс гуфтааст ки ба ман чизе маъқул аст, онро менӯшам Гиггс. Аз ин рӯ ба гуфти Гиггс яке аз муваффақиятҳои Роналду ин боварии сахт ба худ доштан аст. дар варзишгоҳи Алlianz стадиуми Турин бозии ҷавобии даври якдунёии ҷоми Италия миёни Ювентус ва Милан сурат гирифт. Бозӣ бидуни гол хатм шуд. Ҳарчанд Ювентус дар дақиқаи 16-уми вохӯрӣ имкон дошт ки ҳисобро кушояд, аммо Криштиану Роналду пеналтиро иҷро карда натавонист. Дар дақиқаи 17-уми бозӣ Милан 10 нафар монд, зеро аз майдон Анте Ребич барои корди сурхи гирифтааш ронда шуд. бозии аввали даври нимниҳоӣ рӯзи 13 феврал дар варзишгоҳи Сан-Сирои Милан бо ҳисоби 1-1 хатм шуд. ҳамин тавр туриниҳо аз ҳисоби як голи дар сафар задаашон ба финал баромаданд. Ювентус дар финали ҷоми Италия бо ғолиби ҷуфти Интер ва Наполи рақобат мекунад. Муҳаммад Салоҳ, футболбози 27-солаи мисрии Ливерпул, амали хайрияи аҷибе анҷом дод. ӯ ҳангоме ки барои автомобили худ барои сӯзишворӣ рехтан ба нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ омад, ҳама касоне дар он ҷо бударо низ маблағи сӯзишвориашонро пардохт намуд. раҳбарияти УЕФА баъд аз гуфтушунидҳои зиёд билохира ба хулосае омад ки бо нуфузтарин мусобиқоти футбол байни бошгоҳҳо Лигаи Чемпионҳо ва Лигаи Аврупоро роҳандозӣ намояд. мавсими ҷории Лигаи Чемпионҳо аз даври якчорниҳоӣ бо реҷаи финали 8гона дар шаҳри Лиссабони Португалия баргузор карда мешавад. Лигаи Аврупо низ ба ҳамин монанд дар яке аз варзишгоҳҳои Олмон доир мешавад. То ба ҳол ба даври якчорниҳоӣ дастаҳои Пари Сен-Жермен, Атлетико, Аталанта ва Лейпсигро хат гирифтанд. 4 бозии ҷавобии даври якашниҳоӣ доир нашудааст. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.